нисбати молу ашёҳо ғамхорона муносибат кунед. майлу одатҳои бадро фурӯ нишонед. тарбияро амали фарогир ва доимӣ гардонидан лозим аст. ҳар модар бояд серғайрату бодиққат бошад. вай набояд ба фарзандони худ бо молу ашёи хона худсарона муносибат карданро иҷозат диҳад. кӯдакон муваззафанд аз худ намоянд ки ашёҳои гуногунро барои вақтхушии худ истифода бурдану дар хона барпо намудани бесару сомониҳо маън аст. модарон кӯдаконро аз айёми хурдсолӣ таълим диҳед ки на ҳама чиз дар хона барои бозӣ кардан аст. бо ин роҳ шумо тартибу низомро ба онҳо ёд медиҳед. кӯдакон чӣ гунае ки мутаассир шаванда набошанд, ба онҳо иҷозати тақвияту рушд додани одати вайронкориро надиҳед. падарону модарон бе инони ихтиёр аз даст додан, балки бо ҷиддият ва қатъият бояд ба фарзандони худ не бигӯянд. падарону модарон ба кӯдакон рӯи фарши хона партофтани ашёҳо, бо онҳо ба хости дили худ муносибат кардан ё бесарусомонӣ барпо намуданро иҷозат надиҳед. нафаре ки ба кӯдак иҷозати шикастану вайрон кардани ашёҳоро медиҳад, ӯ ба вай зиёни калон мерасонад. кӯдак дар асл метавонад бадхислат набошад, вале тарбия ӯро сахт беинтизому худсар мегардонад. ба кӯдакон нисбати ашёҳои одамони дигар эҳтиром нишон доданро ёд диҳед. ба кӯдакон таълим додан лозим аст ки онҳо набояд ба молу ашёҳои каси дигар даст расонанд. ба хотири осоишу хушбахтии оила кӯдакон бояд ба ҳуқуқ ба молу ашёҳо эҳтиром гузоштанро аз худ кунанд. кӯдакон аз он ки ба онҳо иҷозат ба ҳама чизи дидаашон даст расониданро медиҳанд, хушбахттар намешаванд. агар кӯдакон эҳтиёт кардани молу ашёҳоро ёд нагиранд, он гоҳ шахсиятҳои бадхислату вайронкор ба воя мерасанд. бозичаҳои боқувват ва мустаҳкам. ба кӯдакон бозичаҳоеро ки ба осонӣ шикастан мумкин аст надиҳед. дар акси ҳол онҳо дарси шикастану вайронкориро аз худ мекунанд. бигзор кӯдакон бозичаи кам дошта бошанд, вале боқуввату мустаҳкам. ин маслиҳатҳо ҳар қадаре ки ҳам ночиз ба назар нарасад, барои тарбияи кӯдак аҳамияти зиёд доранд. кӯдакони худро шавқманд кунед, то одатҳои батартибот марбутро нигоҳ бидоранд. барои ҳамаи кор ҷойи барои он мувофиқро дошта бошанд ва ҳама чизро дар ҷояш гузоранд. барои онҳо вақт ҷудо кунед, то ҳуҷраи худро ба тартиб биёранд ва онро нигоҳ доранд. бигзор онҳо аз ҳад зиёд ба корҳои худ машғул нагарданд. инчунин вазифаҳои дар хона ба уҳдаашон гузошташударо ба ҷо биёранд. ба кӯдакон дар дарк намудани арзишҳои ҳақиқии меҳнат ёрӣ расонед. бешубҳа судбахштарин машғулият барои ҷавонон ин меҳнати манфиатовар аст. ҷавонон бояд бидонанд ки ҳаёт ин меҳнати ҷиддӣ, масъулият ва ташвишҳои доимист. ба ҷавонон қавииродагӣ, устуворӣ лозим аст ки ба онҳо дар шахсиятҳои кордони мушкилиҳои зиндагиро уҳдакунанда гардидан кӯмак мерасонад. онҳо бояд дарк намоянд ки машғулиятҳои пайдарпай дар меҳнати хушахлоқсозанда онҳоро обу тоб медиҳад ва дар оянда аз нопойдориҳои зиндагӣ ҳимоят мекунад. сарфи назар аз ҳама суханони баёншуда ва қайдшуда дар бораи арзишҳои меҳнати ҷисмонӣ, имрӯз нисбати он муносибати хунукназарона эҳсос мегардад. бисёр мавзӯъҳои назариявии омӯхташаванда ки вақти зиёдро мегиранд, дар оянда дар таҷриба амалӣ намегарданд. аз ин рӯ барои ҳар ҷавон бо вазифаҳои ҳаррӯза аз наздик шинос шудан муҳиму барои ҳар духтар хуб тайёр кардани хӯрок, тарроҳӣ намудан, вазифаҳои сершуморро дар хона бо маҳорат ба иҷро овардан хеле зарур аст. агар лозим шавад, ҷавондухтар бе донистани забони хориҷӣ ё алгебра ё ҳатто маҳорати дар пианино навохтан роҳи зиндагии худро пайдо мекунад, вале бе малакаҳои муҳими амалӣ ӯ ҳамчун соҳибхоназан, ҳамчун завҷа, ҳамчун модар ночору ноилоҷ мемонад. азбаски хоҷагиро ҳам мардону ҳам занон пеш мебаранд, пас ҳам писарону ҳам духтаронро лозим аст ки ба ҷо овардани уҳдадориҳои оилавиро биомӯзанд. рахти хоби худро ғундоштан, ҳуҷраро ба тартиб овардан, зарфҳоро шустан, хӯрок тайёр кардан, иҷрои ин корҳо мардонагию ҷасорати писарро кам намесозанд. ин ҳама ӯро хушбахтару дилпуртар мегардонанд. ва агар духтарон дар навбати худ аспсаворӣ намудану бо араю болға ва хаскаша кор карданро ёд мегирифтанд, худро ба воқеоти ногаҳонии зиндагӣ беҳтар тайёр мекарданд.